Ба касе билети арзон дар корай? Ба авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Арзон ва боваринок аст. Марҳамат, номрои ватсап. 24 соат дар хизмати шумо. Ҳамин чойи талх дам мекунӣ ту, ҳам постоянно ҳамин чойи ту талх. Охтонам хеле чой мехӯрем, марда. Ҳамин айдаси ту ягон бор чойи, ҳамин чой нанӯшидиам ман. Ҳамин Баҳриддинам кори соз карай. Чо када Баҳриддин? Я духтари 18 сола ки гаштаистай. Э, не. О, ина дина бечора беморхона фуромадааст. О, дина ма дар бозор дидим шунаку. Ана занашам дидай. Ассалому алайкум. Э, шери дада, шери дада, табрикат кунам. Табрик, табрик. Чанд, чанд, чанд? 10. 10. Э, номбардори падар, қандота бизан. Ака, худо агар хоҳад, ина ин мактаби миёнаро хатм мекунӣ, тамом мекунӣ, имтиҳонҳоро месупорӣ. Бо чанд тамом? Як дона диг. Ана вайшам месупорӣ, бачем. Ана баъд мерай хонданӣ. Адвокат, а? Давомдиҳандаи кори падару бобо. Не, рости гап, дадаҷон, ман медонӣ, як фикр кардам. Ман ҳами баъди мактаби миёна гуфтам, институти санъат равом, факултаи овозхонӣ, ҳофиз шавом, сароянда шавом. Кадом сароянда? Сароянда мешавӣ? Ман сари ман гап зан, қати бачат гап зан. Набошам, дадаҷон, навозанда. Чӣ? Навозанда мехоҳам, ки навозанда, ҳофизо қати. Ҳозир аниқ ҳамин чойник кате мехӯрӣ. Бобо калонат адвокат буд. Падари ман адвокат, мара калон кард, ба вой расон. Ман адвокат шудам, падари ту, падари туя хононда адвокат кардам. Ин ҳозир кокриста, айболи дела кокристай. Адвокат мешӣ, гап зан қатин. Хай, бачаам, ака худат медониву дадат. Э, бес, ман худам мефаҳмонам. Инҷа биё, бачам, инҷа биё. Гӯш кун, бачам, ина мактаби миёнаи хатм кардисти, фаҳмидӣ? Ту одами калони, як чиза мефаҳмӣ, фаҳмӣ? Гӯш кун мара, наз гӯш кун. Пахта надорӣ? Пахта, пахта надорӣ? Надорӣ пахта? Пахта надорӣ? Гӯш кун мара, гӯш кун. Гов, модагов истодагиай. Модагов. О, истодагиай. Ҳамун сарояндае ки ту мегӯӣ, ай шохаш қапида тарафаш кашола дорад, фаҳмидӣ? Навозанда айдумаш қапида уссу кашола дорад, фаҳмидӣ? Ҳамин вақт адвокат куҷода? Байни ёда адвокат нест ку, дада. Чӣ хеле нест? Адвокат шир ҷӯшида истодай. Мирам, мегум, Асалҷон, бахшиши зуд ҳар кулай гуфтагита наёфтум. Ин ови хесфедак бизанем. Имшаб туро дар байни боғ бинам ман, ман, ман. Э, хаб. Э, манжа кие? И кияи? Ягон танга панга мега, кияи? И Дилшод. Ма Дилшод? Дилшод дадар ё шукма чӣ меку? Ошиқи ту? Намедонам, даи шави и ҷин буд, парӣ буд, дев буд. Ба фикрам, ки дев буд. Худо гирад ту, манижа, ба и короте давшихти ҳами одам ёфтаги те. Мезанамат, мембирӣ. Ма тара чанд бор гуфтам, ма тада ошиқ ме пагай ҷавоб мекунем. Хез, Дилшод. Айси, биё биши, Дилшод. Барои ту фақат рост мест, ман охрана тием, фаҳмиди мана? Ҳамин гап байни ҳар мо, ҳамун динанги дев кӣ буд? Э, ӯ динанги дев, ӯ бачаи қишлоқ монад. Ӯ кай ки маст мешава, кунам тари мара меҳрубонӣ мекуна. Саҳар мешава, ку ҳушёр меша, мепурсимша, мегум, ту мара меҳрубонӣ кардӣ? Мегарда, мега, бра, дафша, ма тура намешиносум. Значит, ҳама ҳама мастишда тура меҳрубонӣ мекарда. Шутка, шӯхӣ карда. Номрош чанд буд? Занг зан, Салҷон, гум, биё, ман стачида гарми ждать дорам. Я тебя love you. Натарс, натарс, ман ҳамиҷа дорам, ту бесозӣ, натарс. Чӣ метарсӣ? Ту бес, ҳамиҷа фақат ҳамон омодаста, ту натарс, бес. Охи, натарс меги, ту куҷо гурехтестӣ? Ман просто туро защита дорам. Буқати Дилшодон. Бе, ҷо да бе, чи чи хиёло додам, мо метарсам, ҷо да бес, так бе, назане, бача, ҷо да бес, так ман худо меравам, фаҳмиди мара? То одаморо чи ягон тарсон чак хиёл кади, бес, так. Бо Дилшодон хез, дафа тезанҷа. Ҳозир мекӯям, брам, ки точкаи манда. Бо ҳамои хеҷот. Чия? Ака, бахшиш, ман тура хиёл дилшод кардам. Ҳоло ман як рӯз, як рӯз дилшодам мехапам, фаҳмидӣ? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Гӯш ку, ин маърака ба ин бега маърака дорем. Ина ту чи сеп гумон кара хӯрдаисти? Ина пӯст мекунанд ина. Э мури, ҳама ранги очати ба худо. Гӯш ку, бача, гӯш ку, нигаҳ кун, ҳама фарзандо духтар, ина як худат писарӣ. Ҳозир наза кар, гӯш кун, ту ёрдамчи маӣ. Бега мо маърака дорем, мебуро ҳозир ҳамсояҳоро ҳамара бегада хабар мекунӣ. Нигаҳ кун, ин ҳами ҳамсоя Саъдира нагӯӣ, фаҳмидӣ? Мада маъқул нестай, фаҳмидӣ? Саъди тида маъқул нест? Гап назан вара, мондагиҳо ҳамара гап зан, фаҳмидӣ? Ҳамара ҳамара нонхӯрӣ файрод мекунам, Саъдира нагӯма. Хони Саъдида надро, фаҳмидӣ? Э бачи, ота бира, аз ҳамун сари маҳалла сар карда ҳамара хабар кун. Раҳмат. Гум нашавӣ, бо вай дафа барин. Тез биё. Бега соати 6 ҳатман биёед. Майли, нонхӯрӣ, нонхӯрӣ. Як кас, ду кас, 25 каса гуфтам, 16 кас дига поён бугум. Ине ки шаҳр кӯчида рафта, ин неста. Ассалому алайкум, ҳамсояҷон. Муборак шумо, мошино инав. Мошина нав гирифтам, чӣ хелай? Аренда? Чӣ аренда, харидам, ака. Э, муборак, муборак, муборак. Бовар ка, ҳамиша ҳами дар хобам дуромда будида, ҳамсояҷон. Бу дар борат як ду мисра шеър аз ёд кардам. Чӣ хел? Дӯстои азиз, мара ёд кунед, қарзҳои мара кам кам расшод кунед. Ҳамун феълан бо ҳам нешидани, ака. Э зурида, ака, ҳама нағзат мебина, ҳами ҳамсоя ҳама нағзат мебина. Раҳмат, раҳмат. Е, и мугам бо якуш. Е, чихе, бача, чихе, мугам сози насрени соз. Раҳмат, мошин нав, е. Раҳмат. Мошини нав хариди бо? О, нав гирифтам. Акаҷон, соати 6 бега хонада маърака, отам гуфт нонхӯрӣ хабарш кар. Ҳами бега шит, раҳмат, раҳмат. Биё, ака. Оя, ҳамсояро намеги, ҳамсоя дар бадара аксариям. Отам гуфт, Саъдира нагу, дафшу гуфт, мада маъқул нест, мегам.